салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзури шумо менамоем. имзои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳазорҳо оилаи тоҷик муждаи хуш ва паёми умед гардид. ин иқдоми башардӯстона бори дигар аз сиёсати инсонпарварона ва ғамхории пайвастаи роҳбарияти олии кишвар нисбат ба сарнавишти шаҳрвандон шаҳодат медиҳад. ҳеҷ як кирдори ба осудагии ҷомеа таҳдидкунанда қудрати онро надорад ки аз панҷаи нерӯманди қонун раҳо ёбад. афроди дар амалҳои берун аз чаҳорчӯбаи қонун ва дигар талаботу тартиботи ҷамъиятӣ даст дошта ҳатман ҷазои муносибро сазовор мешаванд. ҳатто агар кирдор аз лиҳози сатҳи пасти маърифати ҳуқуқӣ содир шуда бошад, ҷавобгарии ҷиноятӣ истисно нахоҳад шуд. ҳамин тариқ шахсоне ки беэътиноӣ нисбат ба талаботи қонун онҳоро пушти панҷара кардааст, бо умеди дарки иштибоҳ ва дар оянда гузоштани қадамҳои устувор дар ҷодаҳои солим аз адои минбаъдаи ҷазои ҷиноятӣ озод хоҳанд шуд. баргашт ба озодии ин афрод дар асоси имзои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв сурат мегирад. имзои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв барои ҳазорҳо оилаи тоҷик муждаи хуш ва паёми умед гардид. ин иқдоми башардӯстона бори дигар аз сиёсати инсонпарварона ва ғамхории пайвастаи роҳбарияти олии кишвар нисбат ба сарнавишти шаҳрвандон шаҳодат медиҳад. барои падару модароне ки солҳо интизори дидори фарзанд буданд, барои ҳамсароне ки орзуи бозгашти азизони худро доштанд ва барои кӯдаконе ки чашм ба роҳи падар монданд, ин санад муждаи фарахбахши пайвастани дубораи аҳли хонавода мебошад. афв на танҳо озодӣ, балки имкони оғози зиндагии нав аст. шахсоне ки дар натиҷаи иштибоҳ ё рафтори хилофи қонун аз муҳити озоду дидори наздикон ҷудо шуда буданд, акнун метавонанд бо дарки масъулияти бештар ба ҳаёти солим баргашта дар рушди оила ва ҷомеа саҳм гузоранд. ин иқдом ба онҳо боварӣ мебахшад ки давлат барои ислоҳ ва бозгашти шаҳрвандон ба зиндагии солим шароити мусоид фароҳам меоварад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ санадҳои афв борҳо сабаби шодии ҳазорҳо хонавода шуда ба таҳкими меҳру муҳаббат, ҳамдигарфаҳмӣ ва ваҳдати ҷомеа мусоидат намуданд. имрӯз низ ин ташаббуси наҷиб ҳамчун рамзи раҳму шафқат, инсондӯстӣ ва адолати иҷтимоӣ аз ҷониби мардуми кишвар бо хушнудӣ истиқбол мегардад. зеро ҳар нафаре ки ба оғӯши гарми оила бармегардад, як хонавода шод мегардад ва ҳар хонаводаи шод пояи ҷомеаи солиму устувор мебошад. ин иқдоми хайрхоҳонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саҳифаҳои таърихи Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун намунаи олии инсонпарварӣ ва ғамхорӣ нисбат ба мардум бо ҳарфҳои зарин сабт хоҳад шуд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таҳкими сулҳу субот, истиқлоли давлатӣ бисёр хизматҳои беандоза зиёд ва беназирро ба анҷом расондаанд ва мо шоҳиди он ҳастем ки сол аз сол дар мамлакат сулҳу субот мустаҳкам гарда, ҳамзамон эътибори ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ баланд гарда истодааст. яке аз хислатҳои бузурги инсонӣ ин бахшидани гуноҳҳо афв ба шумор меравад. хеле рамзи аст ки дар арафаи рӯзи ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афвро ба имзо расонданд ки ин яке аз хислатҳои бузургмардӣ ва хислатҳои инсондӯстонаи ҷаноби олиро таҷассум менамояд. бояд қайд кунем ки қонуни мазкур нисбати 18038 нафар маҳкумшудагон татбиқ мегардад ва нафароне ки аз маҳкама озод мешаванд бояд ки ба зиндагии осоиштаву созанда машғул шаванд, яъне ба қадри озодӣ бирасанд ва зиндагии шоистаро роҳандозӣ намуда ислоҳ шуда дар оянда ба чунин кунишгоҳро умуман роҳ надиҳанд. пешвои муаззами миллат на танҳо ба қишри фаъоли ҷомеаи ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ дорад, аз ҷумла ба он нафароне ки саҳван гуноҳ карданд ва ё қасдан гуноҳ карданд ё сари ҷаҳл гуноҳ карданд, ба онҳо низ таваҷҷӯҳ дорад, то ин ки онҳо баъд аз ба тасбиб расидани афв ба зиндагии муқаррарӣ барбигарданд ва саҳми худро барои гулгулшукуфоии ватани азизи ҷоноҷонамон гузошта бошанд. ин бори дигар собит месозад ки тоҷикистони соҳибистиқлоли мо дар дунё ҳамчун кишвари башардӯст, ҳамчун кишвари инсондӯст муаррифӣ мегардад. ин албатта аз заҳматҳо ва аз ташаббусҳои президенти маҳбубамон гувоҳӣ медиҳад. ба тасвиб
رسیدن قانون درباره عفو در عرفه دو جشن بزرگ روز وحدت ملی و 35 سالگی استقلال کشور بزرگمان از تشبس‌های نوبتی انسان دوستانه و عدالت پرورانه پرزیدنت کشور می باشد. با این اقدام خود پرزیدنت ما به 18,000 عائله شادی، نشاط، خوشبختی، امید به آینده نیک می آورند. باعث افتخار و سرفرازی تمام مردم شریف تاجیکستان است که 16 ایون سال 2026 با افتخار جشن فرخنده و مقدس ملی 35مین سالگرد استقلال دولتی تاجیکستان عزیز و مقدس با ابتکار پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای محبوب و معظم ملت محترم امامعلی رحمان 18مین قانون عفو در تاجیکستان مقدس به امضا رسید. قبول گردیدن قانون مذکور پیش از همه ثمره سیاست انسان دوستانه، سیاست وطن دوستانه و خردمندانه پیشوای محبوب و معظم ملت قهرمان تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می باشد. بار دیگر با این قبول قانون جمهوری تاجیکستان یعنی درباره عفو پیشوای محبوب و معظم ملت از سیاست انسان محور حکومت کشور یعنی مژده دادند. تطبیق تکنولوژیاهای نو، استحصال داروری، تجهیزات معاصر طبی و خدمت‌رسانی‌های باصفت در بهتر گردیدن سطح زندگی اهالی نقشی مهم دارند. با مقصد معرفی دستاوردهای نوترین در این سمت و گسترش همکاری‌های بین‌المللی در مرکز اکسپو شهر دوشنبه، دومین نمایشگاه بین‌المللی مال و خدمت‌رسانی‌ها برای سلامتی و زیبایی 2026 آغاز گردید. چهارمین نمایندگان شرکت‌های پیشقدمی وطنی و خارجی را گردی هم آورده، همچون میدان معاصر معرفی محصولات، تبادل تجربه و جلب شریکان نو خدمت می‌کند. ابراهیم نظرالله‌زاده گزارش می‌دهد. در پایتخت کشور شهر دوشنبه امروز دومین نمایشگاه بین‌المللی مال و خدمت‌رسانی‌ها برای سلامتی و زیبایی 2026 به کار خود آغاز نمود. چهارمین مذکور در مرکز اکسپو شهر دوشنبه با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار گردیده تا 20 ایون ادامه خواهد یافت. نمایشگاه دوام 3 روز به میدان مهم معرفی دستاوردهای نوترین در ساحه‌های تندرستی، فارماسیوتیکا، تکنولوژیاهای طبی و صنعت زیبایی تبدیل می‌یابد. امسال در آن شرکت‌ها و استحصال کنندگان از تاجیکستان، قزاقستان، ازبکستان، روسیه، پاکستان و ایران اشتراک نموده محصولات و خدمت‌رسانی‌های خود را به نمایش می‌گذارند. در نمایشگاه تجهیزات معاصر طبی، اسباب‌های تشخیصی و طبابتی، محصولات فارماسیوتی، تکنولوژیاهای رقمی در ساحه تندرستی و نوگانی‌های صنعت کسمتولوژی معرفی می‌شوند. همزمان مرکزهای سلامتی، کلینیکاها و آسایشگاه‌های وطنی و خارجی امکانیت‌های خدمت‌رسانی خود را به مهمانان و متخصصان پیشنهاد می‌کنند. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان، پالاتای سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان، نمایشگاه بین‌المللی سلامتی و زیبایی در مرکز شهر دوشنبه برگزار گشته ایستاده است که این نمایشگاه امکانیت می‌دهد که ما امروز سرمایه‌گذاران داخلی و خارجی را با هم پیوست نماییم. پیش از همه جلب سرمایه‌گذاری خارجی را باید امروز نشان دهیم. یکی از بخش‌های جالب نمایشگاه معرفی پلتفرم‌های رقمی میباشد. مهمانان میتوانند با ضمیمه موبیلی و خدمت‌های آنلاینی که برای جستجو و دسترس نمودن داروری پیش‌بینی شده‌اند از نزدیک شناس شوند. این اقدام در دایره رشد خدمت‌رسانی‌های رقمی و دسترسی بیشتری اهالی به محصولات طبی عملی می‌گردد. در برابر این استحصال کنندگان وطنی و خارجی محصولات آرایشی و نگاهبین شخصی نوع‌های گوناگون محصولات خود را پیشنهاد نموده نوترین تمایل‌های بازار زیبایی و کسمتولوژیا را معرفی می‌کنند. منبوری و سعادت بیبیس پالولو اولین مرکز سالمگردانی کودکانه اسپا در تاجیکستان است. خدمت‌رسانی‌های عمومی ما گیدروتراپیا، مسح کودکانه، الفکم و مشق، الکتروفورز و پارافینوتراپیا. هدف ما رشد سالم، مستحکمی جسمانی و آرامی کودکان است. در دایره چهاربینی واخوری‌های کاری، رونمایی محصولات نو، مشورت‌های صحوی و نشست‌های کسبی با اشتراک متخصصان پیشبر برگزار می‌شوند. در نمایشگاه امروزه دستاوردهای نوترین ساحه تندرستی و تکنولوژی معاصر پیشرفته به نمایش گذاشته شد. همه این پیشرفته‌ها با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و توجه خاصه اساسگروه صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان راه اندازی گردید. امروز به جوانان برای آموزش ساحه دقیق و تکنولوژی معاصر و ذهن صنعی امکانیت‌های وسیع
фароҳам оварда шудааст. намоишгоҳи байналмилалии молу хизматрасониҳо барои саломатӣ ва зебоӣ 2026 ҳам барои мутахассисони соҳа аз ҷумла табибон, дорусозон, косметологҳо ва соҳибкорон ва ҳам барои доираи васеъи шаҳрвандоне ки ба тарзи ҳаёти солим ва навгониҳои соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳ доранд боз аст. қобили зикр аст ки ин чорабинӣ сол то сол доираи иштирокчиён ва имкониятҳои ҳамкории байналмилалиро васеъ менамояд. ташкилкунандагон умедворанд ки намоишгоҳ ба рушди бозори хизматрасониҳои тиббӣ ва зебоӣ, тақвияти ҳамкориҳои минтақавӣ ва ворид намудани технологияҳои нав ба кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. дар шаҳри душанбе ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолият дар соҳаи сайёҳӣ баргузор гардид. дар кори ҷаласа намояндагони мақомоти давлатӣ, сохторҳои хизматрасонӣ, муассисаҳои таълимӣ ва бахши хусусӣ иштирок намуданд. ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолият дар соҳаи сайёҳиро масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ифтитоҳ намуда, оид ба аҳамияти шӯро дар таҳкими ҳамоҳангсозии фаъолияти сохторҳои давлатӣ ва бахши хусусӣ, инчунин рушди устувори соҳаи сайёҳӣ дар пойтахт ибрози назар намуд. таъкид шуд ки дар натиҷаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тадбирҳои пайгиронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, соҳаи сайёҳӣ ба яке аз бахшҳои муҳими иқтисоди миллӣ табдил ёфта, барои муаррифии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ва рушди иқтисоди шаҳр нақши муассир мегузорад. дар идомаи ҷаласа масъулини шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба корҳои анҷомдодашуда дар самти рушди соҳаи сайёҳӣ ва татбиқи барномаҳои соҳавӣ дар пойтахт суханронӣ намуда, масъалаҳои марбут ба баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. аз ҷумла вазъи хизматрасонӣ дар меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо ва марказҳои савдо, фаъолияти фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ ва таксӣ, инчунин масъалаи омодасозӣ ва такмили ихтисоси кормандони соҳаи хизматрасонӣ ва роҳбаладон муҳокима гардиданд. зикр шуд ки беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ яке аз омилҳои асосии баланд бардоштани рақобатпазирии шаҳри Душанбе ҳамчун макони ҷолиби сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. дар идома лоиҳаи инноватсионӣ кӯар роҳнамо муаррифӣ гардид ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе амалӣ шудааст. лоиҳа дар ҳамкорӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ таҳия гардида имконият фароҳам меорад ки истифодабарандагон тавассути скан намудани QR рамзҳо дар бораи 45 иншооти таърихӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии шаҳри Душанбе маълумоти муфассалро бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ дар шакли матн ва аудио дастрас намоянд. дар марҳилаи минбаъдаи татбиқи лоиҳа илова намудани забонҳои чинӣ ва арабӣ низ дар назар дошта шудааст. аломатҳои QR роҳнамо аз санги мармар омода гардида дар назди иншооти муҳими сайёҳии пойтахт насб шудаанд. имрӯз аксари сайёҳон маълумотро тавассути телефонҳои ҳушманд дастрас намуда ба манбаъҳои рақамӣ афзалият медиҳанд. аз ин рӯ ҷорӣ намудани низоми QR роҳнамо ба талаботи муосири бозори ҷаҳонии сайёҳӣ ҷавобгӯ буда, қадами муҳим дар самти рақамикунонии хизматрасониҳои сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе маҳсуб мешавад. 11-умин форуми байналмилалии фарҳангию маърифатии кӯдакони иттиҳод дар вилояти Суғд баргузор гардид. дар он аз 9 кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил кӯдакон ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада ба расму оин, ҳунарҳои миллию мардумӣ, мавзеъҳои таърихӣ боздид карда, инчунин якҷоя машғулиятҳои фарҳангӣ доир намуданд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. форуми 11-уми байналмилалии фарҳангию маърифатии кӯдакони иттиҳод бори аввал дар Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он намояндагони 9 кишвар иштирок доранд. кӯдакон аз кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил, ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Арманистон, кишвари Беларус, Туркманистон, Озарбойҷон, Ӯзбекистон ширкат варзиданд. дар истироҳатгоҳи кӯдакону наврасон Шоҳин воқеъ дар шаҳри Гулистони видояти Суғд 110 нафар наврасон меҳмонон дар доираи форуми мазкур аз растаҳои намоишии ҳунарҳои мардумӣ, санъату фарҳанги мардуми тоҷик, имкониятҳои сайёҳӣ дидан карда, ҳамзамон дар барномаҳои маърифатӣ, фарҳангӣ, машғулиятҳо, мусобиқаҳо ширкат варзиданд. ҳар гурӯҳ аз кишварҳои иштирокчӣ барномаи фарҳангии хешро нишон дода, бо дигар ҳамсолони худ муколама намуданд. ман аз кишвари Озарбойҷон ҳоло дар Тоҷикистон қарор дорам. дар рафти форум намоишҳои пешниҳодкардии дастаҳои иштирокчӣ аз ҳамаи кишварҳоро тамошо кардем ва хушҳол шудем. дар байни иштирокчиён дӯстони нав пайдо кардам. ташаккур барои чунин чорабинӣ.
ман бо гурӯҳи ҳамсолонам аз кишвари туркманистон омадем ва дар тоҷикистон чизҳои зиёди ҷолибро дидем. сайру тамошо барномаҳои фарҳангӣ бисёр ҷолиб аст. Ба таъкиди масъулин, ҳадафи баргузории форум муколамаи фарҳангӣ ва тақвияти робитаҳои дӯстона байни намояндагони насли ҷавони кишварҳои иттиҳод мебошад. бисёр як иқдоми неки раиси маҷлиси миллии маҷлиси олӣ буд ки яъне пеш аз ҳама муаррифии миллати тоҷик, муаррифии сарзамини мо ба тамоми яъне на танҳо 110 нафар балки ба оилаҳои онҳо, ба давлатҳои онҳо расонида мешавад ва дар хотираи ин кӯдаконе ки онҳо аз 13 то 17 соларо дар бар мегиранд, солҳои сол нақш мебандад ва онҳо бо як хотираи нек аз сарзамини мо, аз ватани мо ба ватани худ бармегарданд. дар ҷараёни форум кӯдакон ба таъриху фарҳанг ва анъанаҳои миллии кишварҳои дӯст ва иттиҳод шинос шуда дар олимпиадаҳои зеҳнӣ вохӯрӣ бо қаҳрамонҳои варзиш, мастер-классҳо, гаштҳои сайёҳӣ, марафони тарбияи ҷисмонӣ ва варзишӣ, дигар мусобиқаҳои дӯстона ширкат меварзанд. аз ин рӯ дар осоишгоҳи шоҳин ва қасри маданияти арбоб ширкаткунандагон дар машғулиятҳо иштирок карда аз мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ дидан карданд. мо аз он шод ҳастем ки дар ин озмун, дар ин форуми кӯдакони иттиҳод иштирок дорем. мақсади мо он аст ки мо бояд байни дигар давлатҳо, кӯдакони дигар давлатҳо дӯстии худро пайдо намоем. ба таъкиди масъулин, ширкаткунандагон аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил форуми байналмилалии фарҳангиву маърифатии кӯдакони иттиҳод танҳо як чорабинии таълимӣ набуда, он мактаби воқеии дӯстии байни миллатҳо, ҳамкорӣ ва тарбияи шаҳрвандии ҷавонон мебошад. дар рафти боздид аз мавзеъҳои сайёҳӣ, расму оинҳои миллӣ, ҳунару маҳорати наврасони тоҷик, ширкаткунандагони форум аз кишварҳои иштирокчӣ таъссуроти нек бардоштанд. бо боло рафтани ҳарорат, баланд шудани сатҳи оби кӯлударёҳо ва расонидани зарар ба соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии хоҷагии халқи кишвар аз эҳтимол дур дониста намешавад. бо назардошти ҳамин имрӯз тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар шафати дарёи Зарафшон анҷом дода мешавад. гузориш аз шаҳри Панҷакент. дар дарёи Зарафшон агар 15 июн дар як сония 423 метри мукааб об ҷорӣ мешуд, ин нишондод дар як рӯз 18 метри мукааб зиёд шуда 16 июн ба 441 метри мукааб расидааст. болоравии ҳарорат ва обшавии пиряхӯ омили аслии ин ҳолат маънӣ дод мегардад. бо назардошти ҳамин тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар 4 мавзеи шаҳри Панҷакент ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои эҳтимолии зарар ба соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ анҷом дода мешавад. бо сабаби ҳамсола гарм шудани ҳаво, обҳои дарёи Зарафшон ва дигар дарёчаҳои дар ҳудуди шаҳри диҳоти Панҷакент мавҷуд мебошад, баланд мешавад. инчунин имрӯз мо ба дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тахтасангҳои калонҳаҷ барои садди муҳофизатии соҳили дарёи Зарафшон мавзеъ деҳаи қуввуқи ҷамоати диҳоти Халифа Ҳасан кашонда барои мустаҳкам намудани садди муҳофизатии соҳили дарёи Зарафшон корҳо рафта истодааст. дар ҳудуди шаҳри диҳоти Панҷакент 87 мавзеъи хавфнок мавҷуд буда, зиёда аз 60 километри садди муҳофизатии дарёи Зарафшон мавҷуд мебошад. дар мавзеъҳое ки зарар расонидани об аз эҳтимол дур нест, корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо намояндагони бахши хусусӣ анҷом дода мешавад. сокинони маҳаллӣ низ дар ин тадбири муҳим дастҷамъона саҳмгузорӣ мекунанд. тадбирҳои соҳилмустаҳкамкуние ки солҳои охир дар шаҳри Панҷакент анҷом дода шудааст, дар баробари пешгирӣ аз ҳолатҳои эҳтимолии зарар, ҳамзамон ҷиҳати ба гардиши кишоварзӣ даромадани заминҳои нав ва васеъшавии майдони киштишолӣ дар шафати дарёи Зарафшон мусоидат намудааст. ҳоло пешгирии ҳолатҳои эҳтимолии зарар ва васеъкунии имкониятҳои истеҳсолӣ аз ҳадафи аслӣ арзёбӣ мегардад. дар соҳили дарёи Зарафшон корҳои омӯзишиву мушоҳидавӣ гузаронида шуда, дар ҳар мавзее ки эҳтимоли зарар бештар шуд, корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ анҷом дода мешавад. дар шафати дарёи Зарафшон дар 4 мавзеъ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ҷараён дорад. мақсад қабл аз ҳама дар давраи баланд шудани сатҳи оби дарё пешгирии ҳолатҳои эҳтимолии зарар ба соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии хоҷагии халқи шаҳри Панҷакент арзёбӣ мешавад. наврӯзшоҳи азизулло, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, ахбор. кишоварзони ноҳияи Восе дар майдони беш аз 10 000 гектар зироати ғала киш намуданд. натиҷаи заҳмати софдилонаи марди деҳқон самараи хуб ба бор оварда, имрӯз дар ноҳия ҷамъоварии ғала идома дорад.
хоҷагидорон дар заминҳои холишуда кишти такрории зироати гуногуни кишоварзиро вусъат бахшиданд. шаҳри бештар дар гузориши ҳамкоронамон. имсол тибқи дурнамуд дар ноҳияи восе дар майдони умумӣ беш аз 10 000 гектар ғалатдонагиҳо аз он ҷумла гандум ва ҷав кишт карда шудааст. кишоварзони ноҳия барои зиёд намудани ҳосили ғала тухми алосифати серҳосили ғаларо дастрас намуда кишт карданд. тавре аз ҷараёни даррав маълум гардид, ғалакорон ҳосили хуби гандум ва ҷавро ба даст оварда истоданд ва мақсад доранд ки бо истифода аз чунин навъҳои тухмии хушсифату ба иқлим мутобиқ ҳосилнокиро сол аз сол зиёд намоянд. хоҷагии деҳқонии маҳмадалии деҳаи заркамари ҷамоати деҳоти миралиободи ноҳияи восе дар майдони беш аз 50 гектар замин зироати ғаларо баромондааст ки имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосил оғоз бахшиданд. имрӯз хоҷагидорон 35-40 сентинери ҳосил ба даст оварда истоданд. ба иттилои хоҷагидорон соли гузашта самараи меҳнати аҳли заҳмат то ба 60 сентинери расида буд. бо вуҷуди ин масъулон қаноатманд буда баробари дарави ғала ҳамзамон ба ҷамъоварии саривақтии коҳ бобати захираи хӯроки чорво барои давраи тирамоҳу зимистон машғул мебошанд. хоҷагии деҳқонаи маҳмадалӣ дар майдони 48 гектар кишти зироати гандум гузаронидааст. тарафи он идома дорад. аз ҳар гектар ба миқдори 35 то 40 сентинери ҳосил ба даст овардааст ва дар майдони 50 гектар кишти пахта гузарондааст. ин ашунамои пахташ хеле хуб мебошад. асосан хоҷагӣ барои таъмини хоҷагиҳои деҳқонӣ ки дар ҳудуди ҷамоат ва ноҳия ҳастанд барои таъмини тухми яъне ки тухми хушсифати зироати гандум пахта самгузорӣ менамояд. бо дар назардошти зиёд будани майдони заминҳои корами обӣ дар ноҳияи восе заҳматкашони кооперативҳои тиҷоратӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ бештар пунбадона кишту парвариш мекунанд. пахта яке аз зироати серхаридор дар бозори ҷаҳонӣ маҳсуб ёфта, аз ҳисоби фурӯши он сатҳи зиндагии саҳмдорон ва буҷаи хоҷагиҳо ғанӣ мегардад. ин аст ки дар хоҷагии деҳқонии маҳмадалӣ баробари кишту парвариши ғала ҳамзамон хоҷагидорон ба парвариши ин нав зироати аҳамияти стратегӣ дошта диққати заруриро буда менамоянд. хоҷагии деҳқонӣ дорои техникаи пуриқтидор яъне ки трактори тасматчарх яъне барои гузарондани шудгори хушсифат барои ҷамъоварии зироати ғалатдона бошад, камбайнои ғалатдонаи нав яъне ки барои кишти пахта ва нармкунӣ байни қатор яъне культиватсия озуқатии дигар корҳо трактори байниқаторӣ баъзаи техникии хоҷагӣ яъне таъмин аст. асосан баъзаи корӣ яъне ки ҷои нави корӣ барои мардуми деҳот фароҳам оварда шудааст. дар ин ҷо тамоми техникаву мошинолоти кишоварзӣ дастраси хоҷагидорон буда ҳарчи бештар анҷом додани кишти такрорӣ аз ҳадафҳои асосии заҳматкашони хоҷагӣ ба шумор меравад. бо мақсади расидан ба ҳадафи мазкур аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои сесолии ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи восе пайваста талош менамоянд ки бо истифода аз боду ҳавои мусоид интихоби тухмиҳои алосифат, тавсияи олимону мутахассисони соҳа, риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳар порча заминро истифода бурда бо риёнидани 2-3 ҳосил ба дастоварҳои назарраси меҳнатӣ ноил гарданд. анваршоҳ сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи восе, ахбор. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. тансияту хонобод бошед.